Дар дарси гузашта мо нормаро гузашта будем, нормаро. Барои ҳамин бо мо такроран як бори дигар дар инро менависем. Значит, P, Q, R, S, T иборат аст. Ин норма. Мо медонем, ки меъёри сабти барқии дил. Сабти барқи, нормаи сабти барқии дил. Мо медонем, ки барои патологияи ҳамин сабти барқии дил ба чор қисм патология тақсим. Ин блокадаҳо, дуюм, нарушение ритм, гузариши дил, вайроншавии гузариши дил дуюм, сеюм, ишемияи дил, чорум, гипертрофияҳои дил, ки аз ҳаминҳо иборат аст. Барои мо дарси имрӯзинаро мегузарем, блокадаҳои дил. Барои гузаштани донистани блокадаҳои дил мо бояд аввал чиро бидонем? Гузариши дилиро, ки гузариши дилӣ аз куҷо сар мешавад. Гузариши дилӣ якум гиреи вай, дар гиреи вай, агар ҳамин предсердия бошад, даҳлеза. Даҳлез, дар даҳлези рост, ҷойгир шудааст гиреи. Ин гиреҳ номаш синоатриалӣ ном дорад. Синоатриалӣ, якум гиреҳи синоатриалӣ. Ин гиреҳ аз ҳамин ҷа сар мешавад, аз ҳамин ҷо ба даруни мана ҳамин предсердия гузашта, то пеши меъдачаро омада. Ин дуюм гиреҳ, гиреҳи атриовентрикулярӣ ном дорад, гиреҳи атриовентрикулярӣ. Аз ҳамин ҷа, аз ҳамин гиреҳи атриовентрикулярӣ ба ду қисм чӣ мешавад? Тақсим мешаванд. Ин ном дорад найчаи Гис, ки аз чӣ иборат аст? Аз найчаи рост ва чап, найчаи рост ва чап иборат аст. Найчаи чап бо ба ду қисм тақсим мешавад: ба найчаи пеш ва қафо. Бо ба ду қисм ва чӣ мешавад? Тақсим мешавад, найчаи пеш ва қафо. Барои донистани мана ҳамин блокадаҳо мо бояд ки ана ҳамин гузариши дилиро бояд ки мо бидонем. Ана ку ҳозир мо чиро вай мекунем? Блокадаи синоатриалиро, ки синоатриал, блокадаи синоатриал дар натиҷаи чи ин блокадаи синоатриалӣ пайдо мешавад? Ну, дар натиҷаи бемориҳое ки бемориҳои дил, дар натиҷаи бемориҳои дил мана ҳамин блокадаи синоатриалӣ ба вуҷуд меояд, гузариш вайрон мешавад. Роҳи мана ҳамин гузариша ягон очаги, очагҳои, мисол, воспалительный очагҳо мегиранд. Ҳамино мумкин ки пеши роҳи ҳаминро мегиранд. Ин вайроншавии гузариш ба вуҷуд меояд, ки дар электрокардиограмма чӣ хел нишон дода мешавад. Ана ҳозир мо дар электрокардиограмма мо иро ба шумо кашида нишон медиҳем. Агар ман ҳамин зубец и П бошад, дандона. Дандонаи пеш, дандонаи П, мана дандонаи Q, дандонаи R, дандонаи S. Аку ки гузариш синоатриальный, мана ҳамун гиреи синоатриалӣ вақте ки пайдо шуд, мисол, патология пайдо шуд, дар электрокардиограмма ана ҳамин гузариш ба монанди мана ҳамин хел хати рост пайдо мешавад, ки мисол ин П бошад агар, Т бошад агар, хати рост пайдо мешавад. Дар ин ҷо на зубец и, на дандонаи пеш аст, на дандонаи П аст, на дандонаи Р аст, на дандонаи Р аст, на дандонаи Т. Ҳечи дандонаҳо дар ин ҷо нест. Боз баъди чанде боз ҳамин данчиҳо пайдо мешавад. Фаҳмо, ки дар ин ҷо якта мана ҳамин комплекс Чӣ кор мекунад? Гум мешавад якта комплекс. Аз рӯи ана ҳамин, дар вақте ки мо ки хай ин ба чизи худ, ба якум степень, дуюм степень, сеюм степень, мо ҳозир барои фаҳмонидани аввалин дараҷа барои студентон мо ҳаминро мегирем, ки барои студентон фаҳманд. Баъд агар зубец P, Q, R, S, T ис синоатриальный блокада буд, синоатриальный. Анако атриовентрикулярный блокада, ин ном дар наджелудочной, дар болои ман амин медача ҷойгир шудагия атриовентрикулярный узел. Анако дар инҷо нигоҳ кунед, ки чӣ пайдо мешавад дар инҷо, чӣ хел. Мана, нигоҳ кунед, мо дар электрокардиограмма синоатриальный, атриовентрикулярный блокадаро мекашем. П ҳаст, мисол. Ана, нигоҳ кунед, дар инҷо чӣ хел мешавад. Зубец и П, зубец и П, П, Q, R, S, T. Мана, зубец и П ҳаст, бо зубец и П пайдо мешавад. Ана, нигоҳ кунед, ки дар инҷо якта зубец и чи нест, гум мешавад, зубец и Q, R, S, T. S, T. Ман ҳамин зубец ҳо нестам. Ман ҳамин атриовентрикулярҳо ба Мобитсиҳо, Мобитси як, Мобитси ду, Мобитси се, мисол, мо ва ёра номбар мекунем: Мобитси як, Мобитси ду, Мобитси се. Агар, мисол, ман ин Мобитси як бошад, дар бош Мобитси ду, се шудан, ана михел шуданаш мумкин аст. Мана, агар ҳамин хел кашем, мана, якта П, дута П, дидед, дута П, мумкин ки сета П, ин Т, мана, П, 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 баъд бо Q, R, S, T бо пайдо мешавад. Мана, ҳамин сета Пера ки дар сета П, мисол, дар атриовентрикулярный, мана, ҳамин блокадаи атриовентрикулярӣ, нигоҳ кунед, ки Мобитси ду ё ки Мобитси инҷа Мобитси се ба вуҷуд меояд: якта П, дута П, сета П пайдо мешавад. Ман ҳамин хел нишонаи атриовентрикулярӣ, сино атриовентрикулярӣ, блокадаи атриовентрикуляриро мо нишон дода метавонем. Дигар пучка Гис, ки аз чап ва рост иборат аст. Агар ҳозир мо дар мана дар доска, агар дар тахта, агар мо пучок, блокадаи пучоки Гисро кашем, мана чӣ хел нишон дода мешавад. Мисол, аз рост мана блокада агар ҳаминҷода бошад, дар рост нишонаи вай анам хел шуда метавонад. Зубец и P, Q, якта R, дута R, S, T. Ин дар бисёртар вақте ки мо медонем, ки кашида будем, ки гуфта будем дар дарси пешина: якум отведение, дуюм, сеюм, АВР, АВЛ, АВ, В1, В2, В3, В4, чи отведение ҳои қафаси синагӣ, мисол, В1, В2, В3, В4, В5, В6. Анамин ҳолат бисёртар дар В1, В2, мумкин В3, анамин ҳолат нишон дода шавад барои блокадаи найчаи Гис, блокадаи пеш. Рост. Ҳаст блокадаи пучкаи Гис пурра ва нопурра, ё ки гуфта мешавад, ки блокадаи пучкаи Гис полный ва неполный. Нопурра. Нопурра, пурра ва нопурра. Ӯро мо аз куҷо дониста метавонем? Ҳозир мо дар инҷо вақти кашидагимон и неполный, неполный. Нопурра, нопурра. Агар ҳозир мо пурраша кашем, мана пурраи ва чӣ хел мешавад? П, манаи расстояние аз П то Q камтар кушодтар мешавад. П, мисол, зубец ин хел шуда, аз Q то S ин ваяш чӣ мешавад? Кушодтар мешавад масофааш. Масофаи аз Q то S чӣ кушодтар мешавад. Ман ҳамин хел нишон медиҳад. Ман агар ин Q бошад, бо R, бо R, S, T, ҳамин масофаи QS агар то 12 инҷода кушод мешавад, то 18 шуданаш мумкин. Ин ном дорад, ин ном дорад блокадаи пурра ва нопурраи найчаи Гис, найчаи Гиси рост, аз рост. Бо ҳаст аз қафо, боз на ҳаст. Аз чап. Аз чап, аз чап. Аз чап гуфта будем ки, гуфта будем ки аз чап, гуфта будем ки ҳамин, гуфта будем ки ҳамин ба ду қисм тақсим мешавад. Чап ба пеш, ба пеш ва қафо, пеш ва қафо. Мо ин ҳозир мо ин дарсро бо дарс ва ҳамин рӯз мо ин дарсро ба охир мерасонем ва дарси дигар бо ман шуморо бо найчаи қафои, найчаи қафои гузариши Гисро дарси дигар бо ба шумо мефаҳмонам. Раҳмат. Барои ки хеле